Салому алейкум халқи тоҷик. Салому алейкум шерои нари тоҷик. Ҳамин бисёртар гап дар бораи бачаҳои ёвон, шерои нари ёвон. Ана гӯш кунед бачаҳо, внимательно гӯш кунед. Ҳамин видеора дар тамоми дигар бачаҳое ки аз райони ёвон аст паҳн кунед. Бачаҳо ҳамин кадоме ки кори дорура мекунад, бовар кунед дар ҳозир ҳамин дани время ҳамаш ҳамин кадоме ки аз синни 18 сола то 25 то 30 солара ҳамин дуруни турмоҳо пур шудагиҳа бачаҳо. Барои ҳамоха бисёртар спрос мекунанд. Бисёртар ҳамин ҳозир гап задистанд ки илтимос бачаҳо кадоме ки дар берун аст дар шумо мо расонем ҳамин гапора. Ҳамин кора бас кунед. این کار سالوی 90 بود نمیدونم اون این کارو گذشت رفت و یگون کار دیگه کنین اگر حقوق شما را میفوره که کردن یا که شما را که میفوره در همین ایمینا کریمینال در رفتن برای کریمینال کار کردن نیابیزت نه یک دو کاری دارو کنی یگون کاری دیگه کنین اگر در کارتون باشه بسیار شما کریمینال دوستدار باشین حاضر همین پست شما همین استاتیای دارو پست 8 سال سر میشوه ҳамин қапи данад 8 сол ту дори уже ягон чи тура ёрдам намекунад части чораш то 25 солай ай 25 сол ягон грамм тура паст намекунам бовар кунем бачаҳо ҳамун барои 100 грамм мебирем 50 грамм мебирем барои ҳаваи ҳаётро намесӯзонем ҳозир якан аср 21 ай ҳозир бовар кун тамоми ҷо ҳамин гуҷое мерай ҳозир кор ҳастай ҳам россиядам корай ҳам дар тарафи Украина корай, ҳам дар тарафи Беларусия корай. Бовар кун ҳам спокойно ҳам ҳичи кор накунӣ $500-600 кор мекунӣ охи. Бачаҳои ёш шумо 18 солаин вақте ки дрон медуроед шумо намедонед ки ҳамун дрон ҳози дани время чи гап чи хабара. Ман шуморо мегӯм ай 2017 ай 2018 кадоме ки ба статьяи дору медуроя да ин дору мисол гап ҳама даст спросай. Фарқ надорад ту барои хута мегирӣ ё барои фурӯхтанта мегирӣ барои мисоли гап чӣ кора мекунӣ ҳамин статьяи дору запрет мондагианд ҳози дани время уже бачаҳо ба забони ҳол омаданд ки илтимос акаҷон ҳамин як коре кун ки дар хал паҳн кун ака ҳози асри 21 шудагиа дар ҳама телефон ҳаст дар ҳама мисоли гап чизе ки хоҳе мисоли гап ҳози дар ҳамун дуруни турмам дар ҳар як инсоно ҳастай агар одами даркорида ҳастай обшида мисоли гап якта ҳастай хабар мебиё хабар мерава барои ҳамин илтимос бачаҳо кадоме ки ҳамин кора мекунад бас кунед дар шумо спросай ҳоли ҳамин наздики қатиқа наздики ҳамин мумкин моҳи ноябр ё ки декабрда канал мешава агар худои таоло розӣ боша агар ма дар розигитиям бачаҳо канал мисол гап arxu.ru имена дар бораи криминал полнисо мефурад ҳамин якум шаге ки мезанӣ ҳамин то охирша мерава то охира то гидета ҳамин наздикиҳое ки корона мепӯшем и корона мондан ака мисол гап чи мо нестаем алҳамдулиллаҳ мусулмон ҳастем барои ҳамин шумо эҳтиёт шен бачаҳо иншоаллоҳ ҳамин ҳар як диромадан дайку диромадан шумо мисол бисёртар дар бораи турма ҳамин ай диромадани сад мекунем то биромаданта чӣ хел зиндагӣ кан дар корай якумаш ки дар кор нест кори криминал тамом охи агар ҳазор мисол гап чи дӯстдор бошен хай ягон статьяи дигар дадуроен охи необязательно ман шуморо мегӯм статьяе ки ба 228 медуроен российский мисол гап статья мешава ай 200 мисол гап 28 ин статья уже неуважительная статьяи мисол гап ба диромадани дору баъд ба изнасиловать кардан ино ҳамаш неуважительный статья бовар кунед вале як хел инсоное дастанд мега ака мисол ба ҳамин статья медуроянд статья мисол изнасиловать хати оқибатиш чӣ меша ин оқибат надорем шумо братҷон ака хай пеш мисол гап буд ҳам хел ки намепарсиданд ту ба ҳамин статья дуромадӣ ҷои ту мисол гап уже маълум буд ки ҷоҳай ҳозир хай мепарсанд ҳозир мисол гап бисёртар паставка қати мерава ку мисол гап як хел духтарое ҳастанд ки на самом деле кор мекунанд паставид мекунанд бачаҳора то нодуромада ту история ҳама шумо уже медонанд дар дуромадан ба мепарсанад ай худ гӯяд ай забони худ бифаҳманира хай барои ино иншоаллоҳ хай ягон мегӯм ку кай вақте ки ҳамин чи ҳуш канал ҳуй шид ай аввал то охириша ман шуморо гап мезанам мефаҳмонам баъд дар чихтон выбират кунем